Ростига саёҳи мизроб шаҳри Кӯлоб омаду кадом як чорабинӣ буд иштирок дошту баъд бо раиси муҳтарам хай ҳамсӯҳбат шидан дар бораи ҳамин барномаи мо баъд раис гуфтааст ки акай Файзада бигӯфт ки дар бораи шаҳри Кӯлоб ягон суруд бихонад. Ман дар бораи Кӯлоб сурудҳо бисёр дорам. Хондам духтари Кӯлобу қалампошони Кӯлобую дигар. Не ки барои хотири гапи раис, барои хотири мардами шарифи шаҳри Кӯлоб бовар кунед ҳамун шаб назди шоҳи Давлат сафар рафтам. Гуфтам дар бораи Кӯлоб як шеър менавист ки ман амира бояд тайёр кунам дар Кӯлоб дар пеши мардами Кӯлоб бихонам. ҳамун шаб то саҳар Давлат сафар шеъра иншо кард ба ман додам. ман дар 2 ё 3 рӯзда ба оҳанг бастам, хуб сабт кардам ва имрӯз армӯғони бисёр хуби ана худро ба мардами қаҳрамону мардами шӯравиёни шаҳри Кӯлоб овардам, чунки амимшаб мо рӯзи гап як қадам задем дар ҳамин боғи шаҳри Кӯлоб. ба номи Худо бовар мекунем ман ҳар чандин мамлакатҳои хориҷаро гаштам, фармоса 3 маротиба будам. аз ҳамин шаҳри Париж ҳамин шаҳри Кӯлоб оди фарқ намекунем. ҳадо раҳмат ба шаҳрвери шаҳри Кӯлоб, ҳадо раҳмат ба мардуми ба ору ба номузи шаҳри Кӯлоб ки ин қадар Кӯлоб зебо шудааст. ҳозир ба диққати шумо ҳамин суруди нави эҷод кардаи худро ки Кӯлоб ном дорад баъди шумо мо иншоалло иҷро мекунем. марҳамат.